дар тарафи 102 микрорайон сехонагаи фурӯшӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. таъмири хона нав аст ва қатъи ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар маҳаллаи қазокон ҷойгир мебошад. аз ин тараф 102 микрорайон, дар ин ҷо таваллудхона ва аз ин тараф 82 микрорайон хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ ва дар тагхонаи ин бино як маркази савдо яъне бозорча мешавад. бинед подъезди бино чӣ қадар таъмири зебо дорад. дар бино дута лифт аст. меброем ба сеюмошона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, ҳамом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷра ошхона ва дуюму сеюм ҳуҷра. дӯстони азиз, ин хонаи се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 60 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона шартнома, лекин тақрибан 2-3 моҳ пас бояд техпаспорт шавад. ин ҳуҷра дӯстони азиз яку якбора дута треза дорад ва дар ин ҷо ошхона треза дорад. минтақаи беҳтарин аст, ба таърифа меарзад. худатон медонед ки ҳама чизҳои даркорӣ дар ин ҷо ҳаст. нархи хона 849 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.